Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони гиромӣ ва апа ва хоҳарони гиромӣ, иншоаллоҳ ки хуб ҳастед, ҳар куҷое бошед набошед, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад, дар ҳаққи мо дуо бошед. Бародарони гиромӣ, дар мо дар метрои Тёплистан қарор дорем, бозор дар чорум этажда, ҷои ҳиҷома дар. Имрӯз мо хостем ки як кори хайр кунем. Имрӯз рӯзи мавлуди мо, яъне ки зодрӯз дорем. Аз ҳисоби худмон як кори хайр кунем иншоаллоҳ. Бародарони гиромӣ, кадоме ки метрои Тёплистан ҳиҷома меояд, 2,5 ҳазор рублай номша менависем, мепартем иншоаллоҳ. 350 нафар бояд биёд, 350 нафар меояд иншоаллоҳ. Номша менависем, мепартем. Ҳам 350 нафар як нафара, як кӯдаки бегуноҳ мақсад меорем, ҳамон дастша медоза мегирад. Номи кадом бародарам баромад, иншоаллоҳ ҳаҷ мекунем аз ҳисоби худмон. Бародарон гиромӣ, ва кадоме ки меяд, номошам менависад, барои ҳиҷома бо як мошинкаи дига тӯҳфа карда мешавад иншоаллоҳ. Баъд, бародарони гиромӣ, беғазаи ҳаҷ рафтан бо ҳастай китоби Қуръон мондагим. Кадоме ки ҳаҷ намера, китоби Қуръон тӯҳфа карда мешавад. Бародарони гиромӣ, биёед иншоаллоҳ, дар метрои Тёплистан дар хизматем ва тамоми намуд боро ҳастем мода, метавонед ки биёед, дастрас кунед. Биёд рӯ. Бародарони гиромӣ, чӣ хеле гуфта будум, фитобочка, баъди фитобочка иншоаллоҳ мебурой се намуд массаж: ручной аппарат, вакуумный массаж, магнитный массаж. Иншоаллоҳ ҳамаш ҳаста, агар бихоҳем, мемонем иншоаллоҳ. Баъдан чӣ гуфтанем, бародарони гиромӣ, ҳамин видеои моро поделиться кунед, ки то ки бародарое ки дарак надорам биёянд иншоаллоҳ. Ҳам хеле аз ҳисоби худмон ҳамин корро кардагим, ташкил кардагим, рӯзи мавлуд монда. Худ махсусан қадри додаракам дар хизматам дар ҳамиҷа. Иншоаллоҳ ҳамин кори хайра кардем, бародаронмо фарёд кардем. Бародарам не нагуфтан, сухана дар замин омадан, омадан ҳамроҳи мо видео кардан. Иншоаллоҳ видеои бародаронам мебуранд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Поделиться, лайка фаромӯш накунед, барои Аллоҳ. Салому алайкум, бародаро. Инҷа мебуред, леса задагиам, плакату, чорум этаж мегардид, чап чап гашти, бародаро. Ина боя плакаи дигар иншоаллоҳ. Ҳамия рост мере, инҷа точкаи мо, инҷа бачо штегин. Я бисмилло мегем, медурем иншоаллоҳ. О, машоаллоҳ, ина бародарон омадагиан, додармон дар хизматай. Чӣ ки мебинӣ, номеро ва адресо бозор дорем, бародаро. Тёплистан дар чорум этажда биёен иншоаллоҳ, дар хизматем, ҳамаи хизматрасонӣ ҳаст иншоаллоҳ. Фитобочка, баъди фитобочка массажи аппарат ручной, вакуумный, банки массаже, баъдан ҳиҷома мегирем иншоаллоҳ. Бародарон омадагиан, машоаллоҳ, додармон дар хизмат, хидмоно ҳамиҷаем иншоаллоҳ. Баъдан, бародаро, чӣ хеле ки медонед, тамоми намуд дору боро ҳаста иншоаллоҳ мода, қаромо ҳаста ва дору ҳаста. Кадоме дар ки чизе дар кора, биён иншоаллоҳ, дастрас карда метавонад. Барои нерви, барои асаб, барои простатит, барои воспаление, Самюван Редженси иншоаллоҳ. Ина павильони 670.